Padishah Tajikistan, Muin Tajik Ghafarov. Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 311 муҳорибаи варзигари тоҷик Муин Ғафуров зидди варзигари ҷопонӣ Риня Накамура баргузор гардид ва дар ин навор мо обзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. хотиррасон мекунем ки барои Муин ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC буд. Ӯ 2 мағлубият ва 1 ғалаба дорад. Ана барои Накамура бошад ин шашум муҳориба дар UFC буд. Пеш аз ин муҳориба рекорди ӯ 9-0 буд. Муҳориба дар вазни 61 килограмм гузашт ва аз 3 раунд иборат буд. Ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раундро ҷанговарҳо эҳтиётона дар стойка оғоз карданд ва Муин дар стойка хеле хуб менамоид. Ба рақиб бо дастон ва пойҳои худ зарбаҳои хуб, дақиқ ва вазнин мезад. Дар дақиқаҳои охир Муин бо зарбаи даст рақибро ба нокдаун равон кард ва ӯро то охири раунд дар замин идора карда ба пуррагӣ якум раундро гирифт. Дуюм раунд оғоз шуд ва Муин дуюм раундро фаъолона оғоз кард. Дар стойка ба рақиб зарбаҳои вазнин мезад, лоу-кик, оверхенд, ҳама намуд зарбаҳо буданд. Дар мобайни раунд Муин ба рақиб як зарбаи зонуи хеле сахт зад, ки рақиб қариб ки аз по меафтид. Аммо ӯ дар пойҳои худ истода тавонист. Каме дар стойка кор карда дар дақиқаҳои охир Муин боз рақибро ба нокдаун равон кард. Лекин афсӯс ӯро фавран шикаст дода натавонист. Аммо дуюм раундро низ ба пуррагӣ Муин Ғафуров гирифт. Сеюм ва охирон раунд. Дар оғози раунд Муин боз бо ҳамон оверхенди худ рақибро қариб ки аз пой меафтонд. Аммо ин ҷопонӣ чӣ гуна худро идора мекард ҳайратовар буд. Дар мобайни раунд Муин як иштибоҳ кард ва рақиб дар замин аз болои ӯ баромада ӯро идора кард. Накамура дар замин мавқеи худро хуб кард ва гардани Муинро ба усули сахт гирифт. Лекин Муин аз ин усули ӯ баромада ба по хеста тавонист ва боз тавонист ки рақибро аз пой афтонад. Боқимондаи муҳориба дар стойка гузашт ва албатта ки сеюм раундро низ Муин гирифт. Ҳамин тариқ Муин Ғафуров бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. Ана рақиби ӯ бошад бори аввал шикаст хӯрд. Мо Муин даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Ин дуюм ғалабаи пайдарҳам барои Муин Ғафуров дар UFC шуд. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонобуду сарбаланд бошед.